имрӯзҳо бешаку шубҳа яке аз мушкилоти муҳимтарини глобалиро метавон ифлосшавии ҳавои атмосфераи сайёра шумурд, яъне ифлосшавии ҳаво. гузашта аз ин, хатари асосии ин мушкилот на танҳо нарасидани ҳавои тоза, балки таъсири мустақими чунин ифлосшавӣ ба тағйирёбии иқлими ҷаҳонӣ мебошад. чунон ки медонем, пеш аз ҳама ҳавои атмосфера унсури асосӣ ва муҳимтарини ҳаёти фазои атмосферии одам мебошад. ба меъёри стандартӣ дар давоми як рӯз як шахс метавонад қариб 15 метри кубиро нафас гирад ва дар иваз қариб 600 литр гази карбон хориҷ менамояд. ифлосшавии ҳаво ҳангоми ба замин атмосфераи замин, яъне ворид шудани миқдори аз ҳад зиёди моддаҳои ғализ, аз ҷумла газҳо мебошад, ки аз қабили гази карбон, оксиди карбон, дуоксиди сулфур, оксидҳои нитроген, метан ва хлорфуртокарбон, яъне зарраҳо, ин зарраҳои органикӣ ва ҳам ғайриорганикӣ ва молекулаҳои биологӣ ба амал меояд. он метавонад боиси беморӣ, аллергия, ҳатто марг дар одамон гардад. он инчунин метавонад ба дигар организмҳои зинда аз қабили ҳайвонот, зироат ва зироатҳои ғизоӣ таъсири худро расонад. ба экосистемаи табиӣ, яъне экосистемаи сунъии табиӣ, яъне муҳити зист низ зарар мерасонад. ифлосшавии ҳаво метавонад ҳам ба фаъолияти инсон ва ҳам равандҳои табиӣ ба вуҷуд ояд. то имрӯз тақрибан 90% тамоми аҳолии сайёра аз ҳавои дорои сатҳи баланди ифлосшавӣ нафас мегиранд, ки аз меъёри муқарраркардашудаи иҷозатдодашуда зиёд мебошад. ва Созмони Милали Муттаҳид кайҳо боз масъалаҳои олудашавии ҳаворо ҳамчун таҳдиди асосӣ ба саломатӣ на танҳо башарият, балки тамоми кураи замин эътироф кардааст. маҳз ифлосшавии ҳаво ҳар сол миллионҳо одамонро мекушад ва ба тамоми фазои атроф зарар мерасонад. вақтҳои ахир ин мушкилот ҷои худро ба мушкилоти пандемия гузошт, аммо ин аҳамияти худро гум накардааст. тадқиқотҳои охирӣ нишон медиҳад, ки ҳар сол қариб 7 миллион нафар аз оқибати чунин мемиранд, яъне аз оқибати ифлосшавии ҳавои атмосфера мемиранд. дар маҷмӯъ тадқиқотҳои коршиносон дар бораи сабабҳо ва манбаъҳои ифлосшавии ҳаво, яъне ба хулосаҳои зерин меоянд. бо диққат бошед. сӯхтани сӯзишворӣ истихроҷшуда, яъне диоксиди сулфур, ки ҳангоми сӯзонидани сӯзишворӣ истихроҷшаванда аз қабили ангишт, нафт ва дигар сӯзишвории саноатӣ хориҷ мешавад, яке аз сабабҳои асосии ифлосшавии ҳаво мебошад. фаъолияти кишоварзӣ, масалан аммиак, як маҳсулоти иловагии кишоварзӣ, хеле маъмул аст ва яке аз газҳои хатарнок дар атмосфера мебошад. дар хоҷагии қишлоқ истифодаи инсектисидҳо, яъне доруҳои заҳрнок ва нуриҳои минералӣ хеле афзудааст. онҳо моддаҳои кимиёвӣ зарароварро ба ҳаво паҳн мекунанд ва инчунин метавонанд ифлосшавии обро ба вуҷуд оранд. лекин барои ҳосил мо фикр мекунем ин фоида дорад. партобҳои заводҳо ва корхонаҳои саноатӣ, саноати истеҳсолӣ миқдори зиёди оксиди карбон, карбогидратҳо, пайвастагиҳои органикӣ ва кимиёвиро аз ҳад зиёд ба ҳаво мебарорад ва ба ин васила сифати ҳаворо паст мекунад. дар ҳар гӯшаи канори кураи замин корхонаҳои саноатӣ вом мехӯранд ва ягон ноҳияе нест, ки аз инҳо зарар надида бошад. кор дар конҳо, истихроҷи маъдан ин равандест, ки дар он маъданҳои зеризаминӣ бо истифодаи таҷҳизоти аз ҳад калон истихроҷ карда мешавад. дар рафти он чангу моддаҳои химиявӣ пайдарпай ба ҳаво паҳн шуда боиси ифлосшавии азими ҳаво мегарданд. яке аз сабабҳои бад шудани аҳволи саломатии меҳнаткашон ва сокинони шаҳр ҳам ҳамин мебошад. дигар масъала ифлосшавии ҳавои дохили биноҳо. тозакунакҳои рӯзгор, рангу лак, моддаҳои заҳрноки химиявиро ба ҳаво бароварда боиси ифлосшавии ҳаво мегардад. истифодаи аз ҳад зиёди мошинҳо муҳити моро мекушад, яъне зеро газҳои хатарнок муҳити зистро ифлос мекунанд. оксиди карбон, ки дар натиҷаи сӯзиши нодуруст ё нопурра ба вуҷуд омадааст ва маъмулан аз мошинҳо хориҷ мешаванд, ки як ифлоскунандаи асосии дигар дар баробари оксидҳои нитроген мебошанд, ки ҳам аз раванди табиӣ ва ҳам аз раванди антропогенӣ таваллуд мешаванд, яъне ҳам аз табиат ва ҳам аз масалан омилҳои инсонӣ антропогенӣ.
омилҳое ки ба атмосфера таъсири манфӣ мерасонанд ба табиӣ ва фаъолияти инсон тақсим мешаванд, чун дар боло гуфтем онҳоро антропогенӣ меноманд. омилҳои табиӣ инҳо мебошанд: масалан сӯхтори ҷангал ва дашт, тӯфонҳои қуму чанг, таркишҳои вулқонӣ. ва сабабҳои антропогенӣ бошад инҳо, яъне маҳсули дасти инсон, маҳсулоти сӯзишворӣ, партовҳои кори заводу фабрикаҳо, моддаҳои химиявӣ ки дар хоҷаи қишлоқ васеъ истифода мешаванд ва якчанд зуҳуроти оқибатҳои экологии ифлосшавии атмосфера ба вуҷуд дорад. инҳоро дар бар мегирад, яъне гарм шудани кураи замин, борони кислота, туман ва тумани фотохимиявӣ, обшавии при яхҳо ва баланд шудани сатҳи баҳр, борикшавии қабати озон, яъне озони атмосферӣ ва таъсири гармхонаӣ. бинандагони азиз, ин лаҳзаҳо мо тасмим гирифтем ки аз мардуми шаҳри хуҷанд оиди ифлосшавии ҳаво, масалан чӣ тавр ҳаво ифлос мешавад ё ҳавои ифлос гуфта онҳо чиро дар назар мегиранд, як пурсиши афкори ҷолибро омода кардем ки айни ҳол мо пурсиши афкорро манзури шумо мегардонем. агар шумо омода бошед, пас бо ҳам тамошо мекунем. омилҳои баъз шудани ҳавои шаҳр ин албатта чӣ хеле ки мана даҳмаго маълум аст, рӯз аз рӯз миқдори техникаҳо зиёд шудааст. албатта ин вақте ки техника зиёд мешавад, албатта аз худаш ягон хел сӯзишворӣ истифода мебарад ва вақти сӯзишворӣ истифода буд ҳатман ягон чиро хориҷ мекунад. албатта газ хориҷ мекунад. неки хай хушбахтона мана ҳамасола чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ҳама гуна воситаи нақлиёт аз назорати ин техасмотир мегзаронад. албатта ба фоидаи мо аст. чунин ҳолати экологии онҳоро албатта месанҷад ва инҷа ва хусусан мун ҳолати ини веша муҳаррики ҳамун техники месанҷанд ки рӯи қоида кор мекунад. намегуфтам чиз дида мебаранд. албатта мо бовар дорем ки корҳо ҳамаш хуб аст. аз сабабҳои бисёр шудани мошинҳо, заводу нақлиётҳо, аз ҳамин сабаб зиёд шуданаш ҳаво бисёр ифлос мешавад. мошинҳо бисёр шуда истодаанд, фабрикаҳо бисёр. аз сабаби он ҳаво ифлос мешавад. партофтани партовҳо дар кӯчаҳо, сӯзишворӣ газу нефти аз мошинҳои нақлиётӣ, чигам бои сӯхтани ҷангалу биноҳо. анакнун биёед як фикру андешаҳои мутахассиси ҳамин соҳа, яъне мутахассисе ки оиди ифлосшавии ҳаво маълумотҳои бениҳоят ҷолиб доранд, андешаи ин нафарро низ бо ҳам мебинем. коршиноси мо Аскар Абдувалиев мебошанд. агар шумо омода бошед, пас фикру андешаҳои коршиноси барномаро пешкашатон мегардонем. сифати ҳавои тоҷикистон ҳар хела ҳай. дар шаҳристон ҳаво дигар хел, дар хуҷанд дигар хел. ин вобаста ҳамон ки чанд манбаҳои ихроҷи заровар ба ҳавои атмосфера дар вилоят ё дар ин ҷои республика анимо ҳастанд. агар рӯи статистика гирим, агар ихроҷи моддаҳои заровар ба ҳавои атмосфера зиёд шудааст. статистикаи мо, гифтагиҳомо дар мобайни 10 соли охир нишон медиҳад ки моддаҳои заровар ба ҳавои атмосфера зиёд шудааст. моддаҳои заровар аз ду қисм иборат. якумаш газ, дуюмаш моддаҳои сахт. пеш ҳар якта корхонае ки мепатофт моддаҳои заровар ба атмосфера, ташхисоти махсус шуданаш дар кор буд ки ҳамун чанга меқапед ё ҳамун газа меқапед. агар ҳозир мо нигоҳ кунем, агар қапидани газе ки тоза кардани ҳаво, ҳамун газҳо ки сабаби кори саноат мебурад, ҳозир қапиданаш қаин, чунки вай ҷо маблағи калона ҳисоб мекунад. лекин қапидани моддаҳои сахт бисёр таҷҳизо ҳай ки вайо кор кунад. агар ҳамун партофтани ба ҳавои атмосфера моддаҳои сахт наверно 70-80 то 90% кам карданаш мумкин. моддаҳои сахт ин чанг ки ҳар хеле мешавад. як хел чангҳо ҳай ки размери вайҳо
2.5 микрон, 10 микрон. Манеми моддаҳои сахт хутарак буданд ва ҳо якбора ҳам нафас ки медарад. Роҳи нафаса ҳамаша чиркин мекунад. даромдонам ба дуюм моменташе ки ва ҷудоям кам ҳай ки ва ба хуни одам даромданаш мумкин. Ҳар якта амин моддаҳои сахт ки ба нафаси ё ба хуни одам медаромдаги якбора ганда карда наметавонад саломати одама, лекин секин аҳамияташ калон мешаду ҳар хел касалӣ мешавад. мо фаҳмидан мо дар кор ки кадом ҳаво ки мо нафас мегирем. Агар ҳамон нафаҳмим, агар сони уже мо ҳар хел пешниҳодҳои додана мо мумкин. Значит якумаш ин ташкил кардани мониторинги ҳавое ки мо нафас мегирем. Ин якум. Дуюм ҳавои худомова ин шинондани дарахт. Агар дарахт бисёр бошад, агар ва на фақат оксиди углекислый газа вай мекунаду кислорода сад метиҳад, лекин вай чангам медорад. Барои ҳамон аҳамияти калон додан дар кор ки шаҳр обод шавад, и дарахтҳои бисёр шинондан дар кор. бинандагони азиз, тавре ки гуфтем ҳавои ифлос ба саломатии инсон таъсири манфӣ мерасонад. барои муҳофизат кардани худ ва наздиконатон аз ҳавои ифлос пеш аз кӯча баромадан бо истифода аз вебсайти iQuer.com ҳолати ҳаворо шумо тафтиш кунед ки дар экрани шумо баромадааст. ҳамчунин дар бораи вазъи на танҳо ҳаво, балки экологияи шаҳри хуҷанди мо метавонед аз сомонаи YGP.tg маълумот гиред. мо наметавонем худро аз ифлосии ҳавои заҳролуд муҳофизат кунем, яъне комилан. аммо хеле имконпазир аст ки аз консентратсияи ифлосиҳоро дар ҳавое ки мо аз он нафас мекашем, яъне дар хона, дар ҷои кор ва дар мошин кам карда ба ин васила таъсири зарарнокии онҳоро ба организми худ кам кунем. Инҳоянд якчанд маслиҳат оид ба гуфтаҳои болозикршуда. Якум, хонаро дуруст бояд бод диҳед, яъне шамол диҳед. Дигар, гулҳои дарунӣ, яъне дохили тубакҳо гулҳо шинонед. Дигар, аз асбобҳои тозакунакҳои ҳаво истифода баред, яъне ин асбобҳои тозакунанда. Чорум, баъзан ҳамроҳи оила, яъне аъзои оилаи худ аз шаҳр берун равед. Ва панҷум, ин нӯшокиҳои дурустро интихоб кунед. ҳар рӯз чойи сабзи нави сенчаро 2 ё 3 пиёла бинӯшед. Ва дигар пешниҳод, ин баданро тоза кунед. давра ба давра баданро бо истифода аз гиёҳҳои шифобахш, доруҳои нарм ки метавонад токсинҳоро, чун дар боло гуфтем, яъне токсинҳо ва заҳрҳо, яъне маҳсулотҳои пӯсида ва металлҳои вазнинро хориҷ кунанд, тоза кунед. оиди масъалаҳои загрязнени атмосфера, ифлоси фазои ҳаво, ҳоли миқдори зиёди газҳое ки аз манбаъҳои зиёде, аз мошинҳо, аз дигар заводу фабрикаҳо, аз вибросҳое ки аз партовҳое ки мепартон ба атмосфера мебурад, миқдори газҳо бисёр буда. ин миқдор ҳаррӯза аз ғизилиятнокӣ, аз ПДК ё ки предельная ступни норма зиёд нишон дод шудааст приборҳои моба. оиди масъалаи ин газҳое ки мепартон маркази умумии ҷаҳонӣ ВОЗ оиди ин рекомендатсия метиҳад, маълумот метиҳад ҳаррӯза дар интернет ва дар дигар манбаъҳои пешниҳод карда ки тоза кардани хонаҳо, проветривитсия кардан, шамол додани хонаҳо, кушодани тиризаҳо ва дигар намуди гулҳоя истифода бурдан, дигар намуди нӯшокиҳоя истифода бурдан пешниҳод мегардад. дар ҳамин бора гуфтаниам ки газҳо ки дар атмосфера ки зиёд шуда шудааст, аз ҳамин эҳтиёт бошанд одамон. дар назар гиранд ки ҳамхели боду ҳаво ҳамахел ҳаст аст. оиди ягон маскабандӣ ё ки даҳанбандӣ истифода кунанд ки мисолат баъзе вақтҳое ки бисёр мешавад, он вақтҳое ки шамол намешаду дар миқёси вилоят ё дар миқёси шаҳри хуҷанд ё дар дигар шаҳрҳои калон меистад, дар болои шаҳрҳои калон ҳамин вақтҳо ба ҳамин рекомендатсии мо ки даҳаношон ба даҳанпӯша гирифта баъд сайру гашт кунанд ба хубтар мешуд. ҳамин гуфтаҳое ки дар боло мо гуфта гузаштем, аз ҳамон гуфтаҳо истифода бареду саломатии худатон ва наздиконатонро эҳтиёт шавед. сокинони шаҳри хуҷандамон агар бо риояи ҳамаи тавсияҳое ки мо дар боло гуфта гузаштем
истифода кунанд, риоя кунанд, метавонанд ҳадди ақал каме ҳам бошад организми худ ва аъзои оиларо аз анмин ҳавои бади атмосфера эмин нигоҳ доранд. бинандагони азиз, дар охир гуфтаниам ки худ, аъзои оила ва муҳити атроф, яъне экологияро ҳифз ва эҳтиёт кунед.